салом дӯстони ман, хеле хурсанд ҳастам ки боз бо шумо ҳастам. дирӯз мо бо ҳам як шоми хеле пур аз футбол доштем. ҳам бозиҳои ҷолиб аз премер-лигаи Англия дидем, ҳам бозии зебо аз суперҷоми Испания. бисёр бозиҳои хуб буданд, эҳсосот зиёд, ҳар як бозӣ як ҳикояи худро дошт. ман чунин шомҳоро мо дӯст медорем, вақте ки футбол бисёр аст ва ҳар як бозӣ сазовори суҳбат мебошад. имрӯз мисли ҳамеша бозиҳои аз ҳама муҳим ва топро муҳокима мекунем, оромона бо фикр ва таҳлил. ман фикри шахсии худро мегӯям ки кӣ хуб бозӣ кард, кӣ сӯз баромад, дар куҷо ҳамаи чиз дуруст буд ва дар куҷо хато шуд. ва як чизро ҳатман мегӯям дӯстони ман, агар шумо хоҳед ки имрӯз дигар бозиҳоро дар пахши мустақим яъне прямои эфир бинед, махсусан чунин бозиҳоро мисли имшаба Арсенал, Ливерпул ё Атлетико Мадрид, Реал Мадрид, пас ҳатман ба телеграм канали ман дароед. дар он ҷо пахши мустақим бо сифати хуб мешавад. ғайр аз ин шумо метавонед дар вақти бозӣ бо ман ва дигар мухлисони футбол суҳбат кунед, фикратонро нависед, баҳс кунед ва эҳсосотонро якҷоя тақсим намоед. пас ссилкаи телеграм канал дар описанияи видео ва дар комментария маҳкам шуда ҳаст. дароед ҳамроҳ шавед ва биёед футболро якҷоя тамошо кунем. акнун мегузарем ба муҳокимаи бозиҳо. бовар кунед бародарон, гӯё соли нав омадааст, аллакай соли 2026, аммо Челси ҳамон хел боқӣ мондааст мисли соли 2025. ҳеҷ тағйирот нест, тамоман ҳеҷ чиз дигар нашудааст. Фулхем дар майдони худ Челсиро бо ҳисоби 2-1 бурд ва фикр кунед баъд аз ин бозӣ ҳар дуи даста 31 имтиёз доранд. Челси дар ҷои ҳафтум аст, паси сараш Фулхем меояд бо ҳамон имтиёз. барои як клуби калон бо чунин пул ва чунин ном ин вазъият воқеан ҳайратовар аст. аммо аз ҳама ҷолибаш медонед дар чиз? ҳоло дар ҷои панҷум кӣ қарор дорад? Брентфорд. худи Брентфорд дастае ки пеш аз оғози мавсим ҳама мегуфтанд барои зинда мондан мубориза мебарад. дастаи бидуни ситораҳои калон, бидуни хароҷоти калон, бидуни овозаҳои ҳаррӯза. танҳо як чиз дорад: тартиб ва боварӣ ба мураббӣ. ва ҳамин кофист. ин дӯстони ман як дарси хуб аст ҳам барои президенти Челси Боули ва ҳам барои роҳбарияти Манчестер Юнайтед. баъзан лозим аст ки танҳо ба мураббӣ бовар кунӣ, на ин ки ба ҳар як кораш дахолат кунӣ, на ба ӯ фишор биёрӣ ва нагӯӣ ки чӣ кор кунад, киро ба ҳаят гузорад. бале, дар Мареска ки аллакай аз Челси рафт, хатоҳо бисёр буданд, инро касе пинҳон намекунад. аммо биёед як саволи оддӣ диҳем. агар фардо Челси ин ҳимоятгаронро Тосин, Чалоба, Бадиашил ё ҳатто Фафанаро ба фурӯш гузорад, кадом даста онҳоро мехарад? ин бозингарон сатҳи топ клубҳо нестанд, ҳатто сатҳи Тоттенхем ҳам не. инҳо барои клубҳои миёна мувофиқанд, на бештар. Мареска хато мекард, ин рост аст, аммо агар дар дифоъ бозингароне мебуданд ки ҳадди аққал дар сатҳи Салиба бозӣ кунанд, Челси имрӯз имтиёзҳои хеле бештар медошт. ҳоло бошад ҳар касро мураббӣ кунӣ, ҳам натиҷа дигар намешавад. мураббии нав Расонер ҳам бисёр бозиро мебозад. ман ба ин бовар дорам, чунки бо чунин дифоъ ягон мураббӣ наметавонад мӯъҷиза нишон диҳад. ин футболбозон наметавонанд дифоъ кунанд, наметавонанд сабр намоянд, ҳатто бозии оддии муҳофизатиро намедонанд. биёед ростқавл бошем бародарон, бо ин ҳайат Челси як дастаи миёнаҳол аст, на бештар ва бадтар аз ҳама. ҳатто дар байни дастаҳои миёна ҳам Челси суст ва ноумедкунанда менамояд. ман намефаҳмам ки Росенор дар ин ҷо чӣ ислоҳ карда метавонад. ҳамаш бисёр бад менамояд. як ғалаба дар 9 бозии охир дар премер-лига. баъд аз рафтани Мареска як мусовӣ ва ҳамин бохти охирин аз Фулхем. пас масъала дар нои мураббӣ нест, мушкилӣ дар худи даста аст ва то вақте ки дар Челси инро нафаҳманд, сол иваз шавад ҳам ҳамаи чиз ҳамон хел мемонад. дӯстон, чӣ хел ки гуфтем, имрӯз тоб рақобатҳои дигар мегузарад. Арсенал бар зидди Ливерпул, Атлетико Мадрид бар зидди Реал Мадрид. шумо метавонед ин рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x ҷолибтар гардонед. дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ бо промои махсуси мо AMG 0777 соҳиби 8000 сомонӣ бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. имкониятро аз даст надиҳед. дар бораи ин бозӣ дӯстони ман метавон бисёр ва дароз гап зад. Манчестер Сити аллакай 3 бозӣ пай дар пай дар премер-лига мусовӣ мекунад. ин дафъа онҳо дар хона бо Брайтон 1-1 бозӣ карданд. росташро гӯем, барои Сити ин натиҷа шармовар аст. бале, муҳофизони асосӣ ҷароҳат доранд, инро мефаҳмам, аммо он муҳофизоне ки ба майдон баромаданд дина шаб бад бозӣ накарданд. дар дифоъ мушкили он қадар калон нест. мушкили асосӣ дар ҳамла аст, дар истифода набурдани лаҳзаҳо. бо чунин реализатсия ман фикр мекунам ки мавсими Сити аллакай
тамом шудааст. эҳсос мешавад ки футболбозон гӯё бо ҳам рақобат мекунанд ки кӣ имрӯз бадтар бозӣ мекунад. росия аллакай метавон гуфт ки қаҳрамонӣ ба Арсенал меравад. Ин яке аз бадтарин версияҳои Сити дар замони Гвардиола аст. Шояд танҳо мавсими гузашта бадтар буд. дар бораи Бернардо Силва алоҳида бояд гуфт бародарон, ӯ дигар танҳо бад бозӣ намекунад, балки ба даста зарар мерасонад. дар ҳамон лаҳзае ки метавонист пас диҳад ва ҳисобро 2-0 кунад, ӯ тӯбро нодуруст дод. агар он ҷо 2-0 мешуд, эҳтимол Сити бозиро оромона мебурд. аммо не, пас аз он асабоният сар шуд ва ҳамаи чиз вайрон гашт. ман умуман нафаҳмидам ки ӯ дирӯз дар майдон чӣ кор мекард. оҳиста медавад, дар ҷояш чарх мезанад, пас дода наметавонад, зарба задаам наметавонад. то вақте ки чунин бозингарон дар ҳайати асосӣ ҳастанд, Сити ҳеҷ пешрафт намекунад. ва аз ҳама бадтараш Бернардо ҳатто бадтарин бозингар нест. дар ҳар як хат бозингарони ба ҳамин ҳол монанд ҳастанд. ман ба ҳаят нигоҳ мекунам ва ростӣ намефаҳмам Гвардиола бо ин бозингарон чӣ гуна мехоҳад қаҳрамон шавад, ҳам дар Англия, ҳам дар Лигаи Чемпионҳо. агар аз рӯи имкониятҳо нигоҳ кунем бародарон, қариб ҳамаи бозингарон ноумед мекунанд. акнун дар бораи ҷадвал Арсенал имрӯз метавонад то 8 имтиёз пеш равад, агар Ливерпулро мағлуб кунад. аммо ман як чизро мегӯям бародарон, Ливерпул ҳамеша рақиби хатарнок аст. ба формаи имрӯзаашон нигоҳ карда, онҳоро пас задан хатост. дар бозиҳои калон онҳо ҳамеша ҷиддӣ бозӣ мекунанд. барои Арсенал ин бозӣ осон нахоҳад буд. бале, имконияти бисёр хуб аст. агар Арсенал дуруст истифода кунад, метавонад воқеан аз Сити дур шавад. аммо бозӣ вазнин мешавад ва мо имрӯз шом ҳамаашро мебинем. хулоса, бозии Манчестер Сити бисёр заиф буд, лаҳзаҳои зиёд доштанд, вале истифода накарданд. дифоъ дар маҷмӯъ хуб бозӣ кард, ба онҳо савол нест. даста Оман бад набуд, аммо ҳамла ҳамаи чизро вайрон кард. маҳз бозингарони ҳамла сабаби асосии ин натиҷа шуданд. то даме ки чунин ҳолат идома меёбад, дар бораи унвонҳо гап задан бефоида аст. акнун дар бораи ин бозӣ бо калимаҳои оддӣ мегӯем. Манчестер Юнайтед дар бозии аввал пас аз вазифа рафтани Рубен Аморим ғалаба карда натавонист ва боз ҳам бар зидди ки албатта бар зидди Бёрли бозӣ бо ҳисоби 2-2 тамом шуд, мусовӣ яъне. аммо агар росташро бигӯем, Манчестер Юнайтед хеле хуб бозӣ кард. аз рӯи ҷараёни бозӣ онҳо бояд рақибро бо ҳисоби калон ғалаба мекарданд. чунин фишор ва бартариро дар Премер-лига на ҳамеша мебинем. Юнайтед қариб тамоми бозиро назорат мекард, лаҳзаҳои зиёд сохт ва аз рӯи бозӣ ғалаба ҳаққи онҳо буд. бояд гуфт ки он чизе ки Аморим боқӣ гузошт барои мураббии нав бад нест, даста асос дорад. аммо як мушкили кӯҳна аст ки ман ҳамеша онро мебинам. дар Юнайтед тамоми даста якбора хуб бозӣ карда наметавонад. дирӯз масалан Куния тамоман дида намешуд, гарчанде ки дар бозии гузашта бисёр хуб бозӣ карда буд. Коби Майно ва Зиркзе аз захира ба майдон баромадан, миёна бозӣ кардан, на бад на хуб. аммо баръакс Доргу ва Шешко воқеан хуб баромад карданд. ҳамеша ҳамин хел мешавад. дар ҳар бозӣ 2-3 бозингар хуб бозӣ мекунад, боқӣ мондаашон не. агар даста метавонист якҷоя ва бо ҳам бозӣ кунад, натиҷаҳо тамоман дигар мешуданд. дар бораи Шешко каме мегӯем. дар видеои гузашта мо ӯро сахт танқид карда будем, чунки хеле бад бозӣ кард. аммо чунин ҳис мешавад ки ӯ суханҳои моро шунид, зеро баъд аз он бозӣ Шешко 2 гол зад. бори аввал дар 10 бозӣ барои Юнайтед. албатта ин шӯхӣ аст ки гӯё видеои ман ба ӯ таъсир карда бошад, аммо ман ростӣ барои ӯ хурсанд ҳастам. дирӯз ӯ бозии хеле хуб гузарон ва инро бояд гуфт. агар бо омор нигоҳ кунем, дар Манчестер Юнайтед танҳо як ғалаба дар 6 бозии охир аст ва акнун пеши онҳо бозӣ бо Манчестер Сити ва Арсенал меояд. бозиҳои бисёр вазнин. хабари хуб ин аст ки Бруно Фернандеш баргашт ва ӯ фавран худро нишон дод. дар гори аввал ҳам нақши калон дошт, ҳамаи чизро хеле зебо анҷом дод. ин маънои онро дорад ки дар бозии оянда ӯ метавонад тамоми 90 дақиқа бозӣ кунад ва ин барои Юнайтед бисёр муҳим аст, чунки бе Бруно даста хеле заифтар бозӣ мекунад. дар маҷмӯъ бошад ҳамаи чиз ҳамон хел аст бародарон. Юнайтед боз ҳам лаҳзаҳои зиёд месозад, вале онҳоро истифода бурда наметавонад, дар ҳоле ки рақиб бо як зарба 2 гол мезанад. аҷоиб, чунин ҳолатҳо дар Премер-лига зиёд мешаванд. барои ҳамин ин лига ҷолиб аст, гарчанде ки барои мухлисони Манчестер Юнайтед ин вазъият
бисёр асабхаробкунанда мебошад. дар бораи ин бозӣ воқеан мехоҳам бозам гап занӣ ва боз гап занӣ. Барселона Атлетик Билбаоро бо исои 5-0 дар нимфинале Суперҷоми Испания хеле осон мағлуб кард. Бозӣ ёддаст мешавем дар Арабистони Саудӣ баргузор шуд. Пеш аз бозӣ агар касе хонда ё шунида бошад, Иньяко Уильямс капитани Атлетик гуфта буд ки гӯё Барселона метавонад каме суст бозӣ кунад, аммо баъд аз бозӣ чунин ҳис шуд ки худи Атлетик тамоман суст баромад кард. дар майдон онҳо умуман омода набуданд ва намефаҳмиданд ки чӣ кор мекунанд. Ханс Дитер Флик боз як бори дигар баскҳоро сахт ҷазо дод. ин аллакай бозии панҷум ва панҷумин ғалаба бар Атлетик аст. ҳисоби умумӣ дар ин 5 бозӣ 16-1. фақат фикр кунед 16-1. ин рақамҳо худ гап мезананд. барои пеш аз финали Суперҷом бозии идеалӣ буд. дар Барселона дирӯз қариб ҳамаи чиз олӣ буд. ҳам бозӣ, ҳам истифодаи лаҳзаҳо, ҳам ротатсия. илова бар ин Барса як рӯз пештар аз рақиби финал бозӣ кард, ё Атлетико Мадрид ё Реал Мадрид ки имрӯз бозӣ мекунанд ва аз ҳама муҳим даста қувваашро ҳам нигоҳ дошт. қариб ҳамаи бозингарони ҳайати асосӣ дақиқа гирифтанд ғайр аз Роберт Левандовски ва ин қарор комилан дуруст аст. агар касе ёд дошта бошад, Левандовски дар се финали қаблии Суперҷоми Испания гол зада буд. пас шикастани ин традитсия лозим нест. ҳамаи бозингарони Барселона хуб бозӣ карданд, аммо махсусан мехоҳам Руни Барҷегиро қайд кунам. ӯ зиёд бозӣ намекунад, вале ҳамеша пеш меравад ва рушд мекунад. дар 72 дақиқа футболе нишон дод ки хеле боақлона ва фоидаовар буд. 66 расиш, 46 пас бо дақиқаи 91%, 2 дриблинги муваффақ аз 3 ва 4 пас барои зарба, 2 зарба, 1 гол ва 2 ассист. ин як ивазкунандаи хеле хуб барои Ламин Ямал аст ки ӯ дар охири бозӣ ба майдон баромад, танҳо барои каме бозӣ кардан. бале, Ямал 3 паси калидӣ аз 8 кӯшиш кард ва ҳамаи онҳо нодуруст буданд, аммо чӣ фарқ дорад вақте ки ҳисоб аллакай 5-0 буд. агар росташро бигӯям, ҳоло байни ин ду даста фарқи калон дар сатҳ вуҷуд дорад. Атлетик Билбао мавсимро бисёр бад мегузаронад. ин Суперҷом барояшон тамоман муҳим нест. ҳоло вазифаи асосии онҳо дар Ла Лига боқӣ мондан аст. бо вуҷуди ин Атлетик ҳанӯз дар Лигаи Чемпионҳо бозӣ мекунад ва онҷо ҷои 28-ро ишғол мекунад, ҳатто поёнтар аз Карабах, Пафос ва Юнион. барои ҳамин бозии хуби Барселона ҳамчунин аз формаи бисёр бади Атлетик меояд. дар дифоъ мушкилӣ, дар ҳамла ҳеҷ чиз ва дарвозабони онҳо Унаи Симон ҳам дирӯз чанд хатои ҷиддӣ кард. боз як рақами ҷолиб, Ферран Торрес бо 14 гол беҳтарин нишонзани Барселона дар ҳамаи мусобиқаҳо дар ин мавсим аст, дар ҳоле ки Ямал, Рафиня ва Левандовски ҳар кадом 9 голӣ доранд. ва боз як омори аҷиб, бо Флик Барселона дар 87 бозӣ 28 пирӯзии калон гирифтааст. рақамҳои хеле қавӣ. дирӯз агар мехостанд метавонистанд бозам бештар гол зананд. эҳсос мешуд ки даста танҳо намехост рақибро тамоман шарманда кунад. ростӣ ҳатто каме барои Эрнесто Валверда дилам сӯхт. ҳоло Барселона бо силсилаи 9 пирӯзии пайдарпай бо ҳисоби умумии 26-6 меравад ва бори чорум пайдарпай ба финали Суперҷоми Испания мебарояд. дар финал онҳо ё бо Реал Мадрид ё бо Атлетико Мадрид бозӣ мекунанд. бозии финалӣ рӯзи 11 январ баргузор мешавад. албатта бисёр мехоҳем боз як финали Эл Класикоро бинем. ман бовар дорам ки ҳамаи обуначиёни ман ҳам ҳаминро мехоҳанд. чӣ қадар Эл Класико зиёд бошад, ҳамон қадар беҳтар. аз ин рӯ имшаб ҳама якҷо дар телеграм канали ман бозии Атлетико Мадрид Реал Мадридро тамошо мекунем ва мебинем ки кӣ ба финал мебарояд ва бо Барселона бозӣ мекунад. ҳар кадоме ки бошад, финал бисёр ҷолиб мешавад. танҳо интизор мешавем. ба ҳамин тамом боваридам ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисяр вақтам Муҳаммад Гаиров. хайр бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.